бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бори дигар ҳамаи шумоёнро хушомадед мегӯям ба шабакаи ютуб канали Молбозор. Дӯстон ва подписчикони ютуб канали ман, аллакай мову шумоён огоҳ ҳастем. Зиёда аз 3 ҳафта боз ютуб канали бародари мо Шарифхон, ютуб канали деҳқонии чорво бизнес бо сабабҳои техникӣ удалит шуда буд. Удалит шудани ютуб канали чорво бизнес аксарияти блогеронро нигаронӣ кард, чунки аксарияти блогеронро ин ютуб канал дастгирӣ мекард ва худи Шарифхон ҳам низ блогеронро дастгирӣ мекарданд ва алалхусус маро ҳам хеле дастгирӣ кардага ҳастанд. пеш аз удалит шудани ютуб канали чорво бизнес тақрибан зиёда аз 75 000 обуначӣ яъне подписчик дошт. Инро танҳо блогер ҳис карда метавонад, ки барои 75 000 подписчик яъне обуначӣ ҷамъ кардан солҳои сол умри худро гузаронидага ҳастанд. Хулосаи кӯтоҳ чӣ гуфтанӣ ҳастам дӯстони азиз, касоне ки ба ютуб канали чорво бизнес обуначӣ буданд яъне подписатсия карда буданд, ман боварӣ дорам, ки аз ҳамон ютуб канали удалит шуда хеле чизҳоро омӯхтага ҳастанд. дӯстони азиз, аллакай шумоён ба хотир овардед дарсҳои муҳим, тарзи дуруст парвариш намудани бара, гӯсфанд ё ин ки чорвои калони шохдорро ба ҳар яки мову шумоён меомӯзонданд. хулас дӯстони азиз, ютуб канали удалит шударо якчет гузоштем. Мана имрӯз насиб будааст акаи Шарифхон боз як ютуб канали бо номи чорво бизнесро ташкил карда ба хизмати мардум ҳастанд. ман чӣ гуфтанӣ ҳастам дӯстони азиз, ҳама каса дар саҳифаи комментария медароем. ман силкаи ютуб канали нави акаи Шарифхон яъне бо номи чорво бизнесро дар саҳифаи комментария закрепит кардага ҳастам. ҳама каса даромада подписатсия яъне обуна шуданро фаромӯш намекунем. дӯстони азиз, касоне ки блогер ҳастанд, акаи Шарифхонро мешиносанд, дӯст ва бародар ҳастанд, дӯстони азиз, блогерони муҳтарам, ҳатман анҳамин ролике ки ман барои шумоён пешниҳод кардам гиред сообщество занед дӯстони азиз, то ки обуначиёни акаи Шарифхон бисёр гардад. ман боварӣ дорам, ки дар як муддати кӯтоҳ ин акаро дастгирӣ мекунем. дӯстони азиз, ҳатман дар саҳифаи комментария худи ҳозир ворид шавед. дар саҳифаи комментария ворид шавед. ман силкаи нави ютуб канали чорво бизнесро дар саҳифаи комментария мегузорам, яъне закрепит мекунам. худи ҳозир ба комментария ворид шавед. дароед силкаи пешниҳодшударо пахш карда ба канали нави чорво бизнес яъне ба ютуб канали акаи Шарифхон подписатсия карданро ҳам фаромӯш насозед. дӯстони азиз, ман боварӣ дорам, ки ҳар яки шумоён сухани моро рад намекунед. ва дар охир қайд карданӣ ҳастам, подписчикони ютуб канали ман, аз ҳар яктаи шумоён миннатдор ҳастам. дӯстони азиз, бо дастгирии ҳар яки шумоён ба ин қуллаҳои баланд расида истодаем. миннатдории худро ба ҳар яки шумоён мерасонам. дӯстон ва подписчикони ютуб канали ман.